исмоил талбак шуморо мисол чӣ водор кард ки барои соли 2013 боз дубора номзади худатонро барои мақоми раисаҷумҳур гузоред? барои ба мақоми раиси ҷумҳур номзад пешниҳод шудани ман ҳизби коммунистии Тоҷикистон қарор доданд ки номзадии манро ба ҳайси мансаби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд ва раиси ҳизб ин пешниҳодро ба иштирокдорони анҷуман пешниҳод кард ва ман хоҳиш, дархост, қарори коммунистон, анҷумани ҳизби коммунистии Тоҷикистонро қабул кардам. дар ҳизби коммунист аллакай бори дуввум аст ки муовини раисро пешниҳод мекунанд. Ин чӣ сабаб дорад? албатта ин сабаб ҳам дорад. дар анҷумани сиюми ҳизби коммунистии Тоҷикистон шахсан ман ва дигар рафиқони мо ният доштем ва мақсад доштем ки номзадии Шабдулов Шоди Давлатчӣ раиси ҳизби коммунистии Тоҷикистонро пешниҳод намоем. бо тамоми арзу эҳтиромаш ба вакилони анҷуман, вакилони намояндагон масъала гузорӣ кард ки ман дар ин син сол ба ҳамин мансаб рафтан син соли ман аллакай мувофиқат намекунад ва барои ҳамин аз ҳамаи иштирокчиёни анҷуман хоҳиш намуд ки номзадии манро дастгирӣ кунанд ва ҳамин хелам гуфт ки дар сурати дастгирӣ кардани номзадии исмоил талбаков ин баробари он аст ки номзадии манро пешниҳод кардем. раҳбарони ҳизбҳои сиёсӣ бахусус Зоиров изҳорот дода буд ки пешбарӣ кардани номзадии Эмомалӣ Раҳмон дар интихоботи навбатӣ ғайриқонунӣ хоҳад буд ва ҳарчанд расман пешниҳод кардагӣ нест ҳизби халқи демократӣ, вале созмонҳои алоҳидаи ҳизби халқи демократӣ дастгирӣ мекунад, яъне мегӯянд ки мо беҳтар аз ин номзад нахоҳем дошт. Эмомалӣ Раҳмон барои номзад шуданаш ин ба салоҳияти ҳамон ҳизб медорад, на ба салоҳияти ман, на ба салоҳияти Раҳматулло Зоиров. ин ба салоҳияти ҳамон ҳизб аст. Эмомалӣ Раҳмонро пешниҳод мекунанд, ягон нафари дигарро пешниҳод мекунанд. ин салоҳияти ҳаққи ҳалоли ҳамон ҳизб аст. миёни рақибҳо ба фикри шумо ки аз ҳама метавонад овози бештар биёрад? Яъне рақиби асли худро кӣ мебинед? ман рақиби асли ман Эмомалӣ Раҳмонро мебинам. Барои чӣ? барои он ки дар муқоиса онҳое ки имрӯз номзадиро пешниҳод карданд, ӯ таҷрибаи кофӣ дорад. дар тамоми арсаи байналмилалӣ як шахсияти шинохта аст, лекин вай дар ҳадафҳои ҳизбе ки ӯро пешниҳод мекунад аз ҳадафҳои ҳизби мо фарқ дорад. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ ниёз ба социализм дорад, на ба демократия, на ба социализмам ба шарте ки централизми демократӣ бошад, яъне ки демократия марказоида шавад ки демократия дар ҷангал аст ки зур мезияд, нотавон мемирад. Силни выживает, слабый вымирает. ҷомеаи мо ба ҳамин монанд нест ӯзир? ҷомеаи мо, ин саволи шумо бо контрсаволи ман шуд, як андоза монандӣ дорад, лекин як андоза иҷтимоӣ дорад.